Санамхон Маҳмудова. Ассалому алайкум. Шом бахайр, Маҳмудхон. Шумо бештар дар бораи ботекс маълумот гиред? Ботекс ин чизи ганде. Хоб. Тоғри ми гапа тоғри шамихел. Аз ҳама хурдтарине ки ба шумоён муроҷиат мекунанд 16 сола. ҳастанд ҳамкасбони Бале. шумо ки мардҳоро қабул мекунанд. ҳофизо муроҷиат мекунанд. Чанд сол аст ки масалан худатон ботексро қабул мекунед? Зиёда аз 40 сол дар натиҷаи қабули ботекс ман ба ҳамин ҳолат дучор шудам. ман ҳамин чиза кушоду равшан мефаҳмондагӣ. Муаллими ҷисмониям ҳозир косметолог шудагӣ. Шумо ҳамчун модар иҷозат медиҳед ки фарзандонатон ҳам масалан ботексро қабул кунанд? Намедонам. Рости гап? Бисёриҳо ҳамин савола метиҳанд. бо дили пур гуфта метавонам ки дар замони имрӯза як калима байни ҷавонон ва хосатан ҷавондухтарон хеле ва хеле маъмул, маъруф ва машҳур гаштааст. Инам бошад ботекс. хуб, дӯстони азизу арҷуманд, ботексро аксар нафарон хуб медонанд ва на ҳама медонанд ки кай бояд истифода бурд ва кай бояд қабул кард. Ба хотире ки шумо бештар дар бораи ботекс маълумот гиред, мо як мутахассисро даъват кардем то суҳбати имрӯзаи мо як суҳбати фоидабахш, зарурӣ ва даркорӣ гардад. Алон дар паҳлӯи мо қарор доранд яке аз косметологои машҳури шаҳри Хуҷанд, Санамхон Маҳмудова. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Шом бахайр, Маҳмудхон. шоми шумо ҳам бахайр бошад. ман хеле хурсандам ки шумо аз байни тамоми косметолого имрӯз маро интихоб карда даъват намудед. умедворам ки суҳбати имрӯзаи мо хеле ҷолиб баргузор мегардад. албатта мо ҳам тарафдор ҳастем. бори охир кай дар суҳбати ҳамкасбои мо будед? як 7-8 рӯз пеш. вақтҳои охир мушоҳида мекунам суҳбатҳои шумо зиёд шуда истодааст бо Бале. журналистову рӯзноманигорову дигарону. ин мабодо нишонаи камкории шумо неанд? Не, мабодо не, баръакс. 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 беҳтарин, мо ҳам тарафдор ҳастем ки бигзор мусоҳибаҳои шумо, иштироки шумо дар барномаҳои телевизионӣ, радиоӣ ва дигар навъи барномаҳо зиёд бошад. ман ки дар боло қайд карда гузаштам, дар замони имрӯза воқеан ҳам ана ҳамин калимаи ботекс хеле ва хеле маъруф шудааст. Бале. киро набинем талаффуз мекунад ботекс. умуман ҳамин калимаи ботекс чӣ маъно дорад ва аз куҷо пайдо шудааст? рости гап, ман ҳамин чиза кушоду равшан мефаҳмондагӣ. хоб масалан ҳозир олии давлати мо ин чизба сахт тараққӣ кардагӣ не. рости гап, ботекс гуфта аксарияти занҳо калон кардани лабро хоб дар назар доранд. баъзе аз онҳо фикр мекунанд ки ин масалан подтяжка лицо. ин чиз ботекс ба шакли кӯта, хоб масалан калон кардани лаб ин бо воситаи филлер мешавад. хоб филлер ин увлечение губы, калон кардани лаб бо воситаи филлер. ин чизро мо истифода бурда метавонем. тарзи рӯя масалан дигаргун кардан гӯем, ин ботулотерапия. масалан калон кардани лаб, ин тамоман бо дигар маҳлул истифода бурда мешавад. тағйир додани рӯй, ин бо дигар маҳлул. ҳозир аз назари ҷомеаи мо мардум фикр мекунанд ки ҳар душ як чӣ ном дорад, ботекс. он аслан ин хел не. як чӣ тааҷҷубовар, барои чӣ вақтҳои охир хосатан ҷавондухтарон майли қабули ботекс доранд? барои чӣ? ин чиз
дар ҳақиқат ҷои хоси худаша гирифтагӣ на танҳо дар Осиё, балки берун аз он, дар Русия, дар Европа, то ҷое ки ман медонам зиёда аз 40 сол ин чиз дар Европа уже тараққӣ карда шудагӣ будагӣ. Рӯз аз рӯз нав ба нав анакнун мо ин чиза омӯхта, ин чиз Тоҷикистон ба нав пешравӣ шудагӣ. Уже мардум фаҳмиданд ки масалан баъд аз ҳамин процедураи гирифтан лицошон масалан 5 сол тағйир меёбад. хоб ёштар мешавад. На балки занҳо, ҳозир мардҳоям ин чиза нақс қабул кардагӣ. Рости яъне гап мардҳо ботексро қабул мекунанд? Бале. Масалан ба шумо мебиёнд ҳамин гуна? Не, ман мардҳои қабул намекунам. хоб но медонам ки талабот бисёр. яъне дар хуҷанд ҳастанд ҳамкасбони Бале. шумо ки мардҳоро қабул мекунанд Бале. ва мардҳо муроҷиат мекунанд ба Бале. косметологҳо. ҳофизо муроҷиат мекунанд. он мардҳое ки худошон ба нигоҳ мекунанд бисёр муроҷиат, ин чиз ба талабот бисёр шудагӣ. ҳам дар хуҷанд, ҳам дар Душанбе, ҳам дар Москва, Россия, Тошкент, ҳама ҷоҳо ин чиз ҳаст. аз рӯи назарияи ҳамин Хоб. занҳои мо, мардуми мо фикр мекунанд ки ботекс ин чизи ганда. Хоб. тоғрими гапа тоғриш ҳамихел. Аҳа. А так ин чиза невропатологҳо истифода мебаранд, Аҳа. травматологҳо истифода мебаранд. бисёр ҷоҳо, бисёр балницаҳо ва клиникаҳо ва ин чиза истифода бурда мешавад. Барои чӣ? Асосиша гӯям невропатологҳо он масалан касалҳои микроинсульт, Хоб. инсульт мешавад, невроз, мышцаҳошон гӯш намекунад. Масалан мышцаҳо бозика, чашм, қош мепарад, лицо масалан парида мисад яхел. хоб бо воситаи ҳамин ботекс, ботулотерапия, маҳлули ботулотерапия мо ҳамин чиза аз байн гирифта метонем. уже бисёри патсиентҳо мебиён мегӯянд ман монда шудам. ҳамин паридани қош, паридани чашм ё лаб мерад, як тараф каҷалак шуда мерад, баҳо уже монда шудагӣ ҳамин чиз. агар ҳамин укули ботулотерапия невропатолог агар ҳамин чиза кунад, истифода барад, баъд чиз временно приостановить мешавад. хулас мо ин лаҳза гуфта метавонем ки ботекс ба баъзе дардҳо ва ба баъзе бемориҳо Бале. шифо мебахшад. масалан ҳозир байни ҳамин ҷавонова арақ кардани таги даст хоб ҷудоям ин касалива бисёриҳо гирифтор шудагӣ муроҷиат мекунанд, назди духтурова меранд, назди косметологҳо меранд, маслиҳат мекунанд якҷоя. агар ҳамин укола таги каши дасташон бигиранд, аз ҳамин касалӣ тамоман халос мешаванд. баъзеҳо ҳар ки дастҳошон ҳамихе арақин, арақ карда меистад, пойҳо, ҳамин бо воситаи ҳамин чиз ин касалӣ бартараф мешавад. дар боло қайд карда гузаштем ки масалан қабули ботекс ба аксар дардҳо ва бемориҳо шифо бахшида метавонад. Бале. дуруст? Бале. ин аз шумо гуфта метавонед ки ботекс дар баробари шифо бахшиданаш боз метавонад ки ба баъзе бемориҳо гирифтор кунад. гирифтор мекунад. дар кадом ҳолатҳо? онкологические заболевания мумкин не. касали қандаш баланд бошад мумкин не. сони баъзе мигрен, касалиҳои мигрен, баъзе шахсое ки дарди сари сахт мешаванд, ҳамоҳова зиён оварданаш мумкин. ҳамун дарди сарашон бо сахттар шуданаш мумкин баъд аз гирифтани ботекс. бо як ҳолати дигар ба агар косметолог аз рӯи анатомия кори худаша нағз натонад, мышцаҳо фуромданаш мумкин, тарзи лицо вайрон шуданаш мумкин. патсиентҳо ҳамаша гуфта мегузарем кадом коро мумкин не, кадомаш мумкин. эҳтиёт кардан дар кор дар давоми 6 рӯз, дар давоми 4 сутка мо ин чиза эҳтиёт мекунем. масалан худ аз 4 рӯз пас секин рафта рафта результаташа нишон медиҳад.
ботекс яъне ин ҳаҷман калон кардани лаб, тағйир додани чеҳра ва ғайраҳо. ҳамин? бале. ман фикр мекунам барои кулли бинандаҳои мо шавқовар аст ки аз ҳама хурдтарине ки ба шумоён муроҷиат мекунанд барои қабули ботекс чанд сола ҳастанд? дар шаҳрҳои Русия, хоб, дар Москав 16 сола, дар Тоҷикистон 24 сола. Ҳамаям хурдтарин патсиенти ман 24 сола буд. 24 сола. Агар аз вай хурдтар ҳам масалан муроҷиат кунад қабул мекунед? 18 сола мумкин. Аз 18 сола мумкин аст? Мумкин, бале. барои мана ин касалиҳое ки арақ кардани таги каши дастҳо иҳова мумкин. барои тағйир додани рӯй низ 18 сола мумкин. но дар давлатҳои мо ин чиз ҳоли сахт тараққӣ кардагӣ не. 22 сола 24 сола муроҷиат мекунанд. нафароне ки ба синни балоғат нарасида, яъне ки аз 18 нагузаштанд, ба онҳо ягон таъсири бад расонида наметавонад? не, ягон таъсири бад намерасонад. но баҳои ин чиз лозимам не. агар аз рӯи анатомия, аз рӯи қоиду қонуни косметология вай чиз баҳо лозимам не. ва худаш организмиёш. шумо ҳамчун мутахассиси ҳамин соҳа чӣ маслиҳат медиҳед ба онҳое ки моро тамошо карда истоданд, аз чанд сола қабул кунанд дуруст аст? 30 сола. аз 30 сола? худаш после 30 баъд аз 30 солагӣ организм ухудшение мебаравад. ягон хел беҳбудӣ намешавад организми инсонба. аз рӯи қоиду қонун гирим, баъд аз 30 солагӣ одам пиршавиш сар мешавад. то 30 солагӣ инсон пир намешавад, баъд аз 30 солагӣ пир мешавад. мумкин аз рӯи анатомия, аз рӯи қоиду қонун мумкин аз ёштар, лекин бисёртар барои ман муроҷиат мекардагӣ ваён мизоҷон 30 сола гузаштагӣ ин чиз ба. имрӯз масалан қабул кардан то чанд муддат ҳамун натиҷаашро медиҳад? 4 сутка пас. баъди 4 рӯз пас. баъди 4 рӯз? аз 4 рӯз сар мешавад то 2 ҳафтая. аз 4 то 2 ҳафта. таъсираш чанд вақт? аз 6 моҳ то 1 сол. аз 6 то 1 сол. аммо баъзан нафарон мегӯянд ки агар нафаре ки як бор қабул кард, вай маҷбур аст ки масалан дар давоми агар 6 моҳ бошад ё 1 сол бошад, ҳар сол як бор ё ҳар 6 моҳ як бор вай бояд қабул карданаш дар кор. ин чиз ба ягон кас маҷбур нест. маҳмудхон, тамоман ин ягон чизи маҷбурӣ не. оддӣ кара гӯем занҳои мо худашон ҳамин чиза уже мебинанд ки беҳбудӣ мешавад, мебинанд ки литсоҳошон хушрӯ мешавад. он оҷангҳое ки сахт шикаста рафта шрам шуда мемонад. мисалан баъзеҳое ки мана инҷи қошашон сахт мешиканад уже. намехоҳам дубора ҳамин аслива баргашта намехоҳанд. ва ҳожа медонанд ки литсошон беҳтар шуда истодааст. ҳамин чизо аз байн рафтагӣ, мушкилиҳо аз байн мерад. ҳамин чизро одат мекунанд. ягон хел маҷбурӣ нест. худашон мехоҳанд, талаботи худашон дучанд мешад баъд аз гирифтани ин протседура. худатон дар ҳамин ҷода таҷрибаи чанд сола доред? 6 сол мешад. дар умум 5 сол зиёд шуд. зиёда аз 5 сол. хуҷанда 3 сол. хуҷанда 3 сол. ба мо мегуфтед ки чанд сол аст ки масалан худатон ботексро қабул мекунед? худам? бале. қариб 3 сол. 3 сол. 3 соли аввали кориятон қабул накардед? барои чӣ? дар он вақтҳо худам мушоҳида мекардам. мушоҳида намекардам. оҷанги рӯй масалан. асосан ин чиза кожаи литсои ман масалан жирный. кожаш жирный будагиҳо сахт оҷанг намешавад. ҳамин чиза ман худам мушоҳида намекунам. ростига ҳоли нашудааст. масалан вакруг глаз, манаи рӯйҳомо ин чиза ман мушоҳида кардагӣ не. бисёри вақтҳо мешавад дар пешонӣ истифода бурдан мумкин мебарам. но он шахсоне ки асосан ин чизба рӯбаро мешаванд, занҳои пӯсти рӯяшон хушк. пӯсти рӯи ман ки хушк нест, ҳамин сабаб ман ин чиза бисёр истифода бурда намекунам, чунки ҳамун ожанг худаш нест. агар ҳамин ожанг рӯи ман ба пайдо шавад, ман бе ягон вай истифода
истифода мебарам. гоҳо дар саҳифаҳои интернетӣ роликҳои кӯтоҳ ба чашмон меафтад, ки баъзе духтарҳо масалан бо ашки чашм, бо гирьяву нола мегӯянд, ки дар натиҷаи қабули ботекс ман ба ҳамин ҳолат дучор шудам ва натавониста истодам, ки ба асли худам баргардам. он ҷо айби ки аст? Чӣ хатогӣ аст? Чӣ шудааст? Масалан, баъзеҳо ботекс мегӯяну хирургически процедураҳое мегузаронанд. Хоб. Он занҳое ки мана рус занҳо, европейкаҳо мебинем, дида мешавад дар инстаграму ва ё шабакаҳои иҷтимоӣ, вайҳо бисёртар як ботекс неде, нити истифода бурданашон мумкин, Хоб. дигар маҳлулҳо истифода бурданашон мумкин, хирургически процедураҳо гузарондан мумкин, назди хирургҳо меран, ҷарроҳҳо, назди ҷарроҳ меран, ҷарроҳ процедураҳои худаша мегузаронад, 3 в 1, 4 в 1 гӯем. Хоб. ҳама ин чиза якбора мегирад. Дар ҳамун ҳолатҳо агар ноомадӣ кор шавад, Хоб. ҳамин ҳолатҳо шуданаш мумкин. дар шумо шудааст? Не. майлаш, дар шумо ин ҳолат набуд, аммо дар хуҷанд ҳамин ҳолат шудааст? ҳар бор шунидагиам ман. Шудагӣ. Масалан, як патсиенти худам ҳаям, Хоб. ҳамонаям гуфта гузаштагӣ будам, ки ман ҳамин хел шудагӣ. ба варианти аслӣ баргаштаанд? камбудиҳо ҳаст. илоҷ ҳаст ба варианти аслӣ баргаштан? бале, ба варианти Чанд фоиз? аслиш 90%, 90%? 80%. 80-90% илоҷи баргаштан ҳаст. Ҳа. Илоҷ нест кадом маврид ба. Масалан, ҷо шрам шуда мемонад. Хоб. Баъзеҳо ҳам филлерҳои истифода мебаранд, Аҳа. баъзе косметолого. Агар ҳамун филлер, ҳамун маҳлуле ки ваҳо истифода мебаранд, Хоб. аз рӯи манаи срок годностиш, аз рӯи нигоҳу бинаш агар дуруст нашавад, Хоб. ё агар маҳлул оригинал набошад, ин мавридова шуданаш мумкин. Ё аз рӯи гигиена агар хушро истифода бурда натонад, гематома шуданаш мумкин. Анакнун барои ин кор ба одам рӯбарӯ нашудан, бояд косметолог ҳама тарафа 100%, ҳам худаш, ҳам ҷои кориш, ҳам маҳлулош, доруҳош ҳама тарафа тайёр бошад. патсиент гуфтаед, яъне ки нафароне ки ба шумо муроҷиат мекунанд, асла калонтаринашон чанд сола? Мо хурдтаринашонро пурсидем. Калонтаринашон чанд сола? 68 сола, 72 сола. Ҳама патсиенти калони 30 солашон, калони ман 72 сола. 72 сола. ҳозир ин қадар савол додем ва шумо ин қадар ҷавоб додед. Мас дар бораи ботекс. Шояд баъзе аз кормандони ҷодаи тиб зидди фикри шумо бошанд. мешавад ин хел чиз. зидди ботекс аз пеш будагӣ то ҳозира ҳаст и бо мешавад, дальше мешавад. Но ин чиз маҷбурӣ не, Маҳмудхон. ин чиз ягон хел маҷбуриш нест. Ина ягон кас маҷбур намекунад. На косметолог, на духтур, ягон кас ин ба маҷбур намекунад. Замона ки тараққӣ карсост, ин чиза аз байн гирифта партофтаам намешавад. Хоб. ин чиз ҳаст. Як савол медиҳам. Дар замони имрӯза шумо гуфта метавонед, ки косметолог ҳамин ҷода, ҳамин кор яке аз беҳтарин тиҷорат. акун масалан ин барои ки масалан пӯшида нест, ки сол то сол шумораи ҳамкасбони шумо зиёд шуда истода. ин аз он шаҳодат медиҳад, ки ин беҳтарин тиҷорат. ин чиза ман тиҷораткати аввалаш баробар намекунам. Хоб. дуюмаш, масалан, косметолог, ҳозир косметолог ҷудоям бисёр шудагӣ. Он нафароне ки масалан ороишгар буданд, он нафароне ки маникюр педикюр мекарданд, ҳамаи он нафар муаллими ҷисмониям ҳозир косметолог шудагӣ, маникюр педикюршитсаҳоям косметолог шудагӣ. Агар ман косметолог мугӯм, рости гап
агар одама донишаш бошад, худаш ба бобоварӣ комил, ман ҳамин патсиента дуруст карда метавонам гӯяд. Инам худи чӣ хел? Манаи муаллимои англисиам якдигар фарқ мекунанд. Тоғри? дуруст. Он касе ки донишаш зӯр ва талабаш бисёр, кораш пеш мерад. Он касе ки донишаш зӯр не, талабашам кам, корашам сустар. аз даромади молиявии косметологӣ бой шудан мумкин аст? Намедонам. Рости гап? Бисёриҳо ҳамин савола метиҳанд. Ман боварима фақат корама намекунам. хоб, яъне дигар даромадҳоам доред Бале, ба ҷузи ин коратон? бале. Тиҷорат? Тиҷорат, ҳам падар бисёртар дастгирӣ мекунам. Аҳа. Беҳтарин. Дастгирии падару модар кати. бой шуда мешавад бо даромади ҳамин кор? Не. бой шуда Не. намешавад? Чӣ бой мешавад? зиндагиро пеш бурда мешаваду? Зиндагие пеш бурда мешавад, бачаҳои тарбия карда мешавад, хӯронда, Аҳа. пӯшонда. Но рӯз аз рӯз ки мо талаботи бачаҳо бисёр мешад. иштибоҳ накунам, имрӯз фарзандонатон хурд ҳастанд. Ҳоло Бале. хурд ҳастанд. агар ба синни балоғат расидан, шумо ҳамчун модар иҷозат медиҳед ки фарзандонатон ҳам масалан ботексро қабул кунанд? Аз рӯи сину сол иҷозат медиҳам. Ин ягон хатарнок нест. хатарнок нест? Бояд ба ҳамин мутахассиси беҳтарин муроҷиат кунам. Ин ягон ваяш нест мумкин. масалан нигоҳи мардуми мо чӣ гуна як косметологи дия мегӯянд ку ҳамин суханон масалан ба шумо сахт намерасад? Не, тамоман. Ман фахр мекунам ҳар касбам. Ҳама ҳурмат мекунад. Ягон мушкилӣ ҳоли байни шахс дигар, масалан занҳо, атроф кати ман ҳоли надидям. С уважением ҳама. як чиз, инҷо суҳбатамонро поён мебахшем. ваъда медиҳед ки дар наворҳои навбатиамон, дар суҳбатҳои дигарамон боз ҳам ташриф меоред? Бале. якта чиз, агар мо соддатар карда гӯем, шуморо зиқ накардем бо ҳамин суҳбати имрӯза? Не, ягон вайн мушкилиш нест. Ин касби худам. Ман уже ҳамин суҳбатам, ҳамин оиди касбам оғоз кунам, баръакс шавқовар. Ман якче гуфта мегузаштагӣ ки косметология гуфта на танҳо одам ботекс ё ки ягон инъексиони протседураҳое дар назар овардан дар кор. Косметология ин зебогии зана ҷобаҷо мекунад. Он мушкилиҳое ки масалан ҳозир рӯз аз рӯз бисёр шуда истод, ҳар хел мушкилиҳо, ҳар хел проблемаҳои ҳамин кожа лицо кати занҳо мо муроҷиат мекунанд. Он камбудиҳое ки аз тарафи манаи ташхисҳои занона камбудӣ пайдо мешавад, ин чиз дар рӯй дида мешавад. Мо бо воситаи анализҳо ин чиза дида мебуроем, бартараф мекунем. ташаккур. Хулосаи ман ҳамин. дӯстони азиз, мавзӯе ки мо интихоб кардем ва алон суҳбат оростем, мавзӯи доманадор аст ва умедваром мебадам ки дар суҳбатҳои дигарамон Санамхон Маҳмудова боз ҳам иштирок мекунанд ва фикр ва андешаҳои худашонро баён мекунанд. барои ташрифатон ҷавонӣ сипос. Ба шумо низ. умедваром мебадем ки дар наворҳои дигар боз ҳам дида ба дидор мерасем. Худо хоҳад. саломат бошед, хуш омадед. Раҳмат. қайд кардан ба маврид аст ки сарпарасти кулли барномаи мо ин бонки Имон International аст. чун ҳамешагӣ ман вазифадор ҳастам ки оиди ан ҳамин бонк андаке ба шумо сухан кунам. ин бошад яке аз дӯстҳои наздики молиявии шумо, бонки Имон International. чун ҳамешагӣ тавсия медиҳам ва масиҳат медиҳам ки аз хизматрасонияшон истифода баред. яке аз бонкҳое ки ба шумо маъқул мешаванд.